салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. Банда ҳаминро гуфтаниям ки имрӯз ман ба шумо як видео пешниҳод мекунам, чунки канали ман худ саволҳо ҷавобҳо ном дорад ва чӣ саволе аз тарафи мардум шавад, аз тарафи подписчикои ман шавад, ман кӯшиш мекунам саломатим бошад, вақтам бошад, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. баъдан видеоҳои ман фақат ба манфиати шумо аст. Видеои имрӯзаи ман дар бораи ҳамин рӯзҳои охир ки нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон дар Федератсияи Русия чӣ проблемаҳо шуда истодааст, чӣ кор бояд кунанд, ба куҷо бояд муроҷиат кунанд, яъне чӣ хел ҳуҷҷатгузорӣ кунанд, дар ҳолати проблема омадан чӣ бояд кунанд. Ҳаминро ман ба шумо мушаххас конкретна ба забони тоҷикӣ мефаҳмонам. шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед, ба дигарон поделиться кунед, то ки аз ҳамин видео як нафарам ақаллан фоида бинад. Ин барои мо масалан як кори нек кардан аст. ҳаминро гуфтаниям ки зиёд инсонҳо саволҳои гуногун медиҳанд, яъне саволҳое медиҳанд ки ман бояд ба онҳо муаррифӣ кунам, баъзе вазоратҳо, идораҳоро ба онҳо фаҳмонам. аксарияти подписчикои ман нав канали ман да подписатсия мекунанд, дохили канал надаромаданд ва нахонданд, видеоро гӯш накарданд, намефаҳманд. Саволҳо такроран мешаванд. Барои ҳамин хоҳиш мекунам ки пеш аз савол додан аввал дар канал даромада мана ҳамин калимаи видеоро аз поёни сурат пахш кунед. Видеоҳо қатор меравад. Видеоҳои лозимаро гирифта гӯш кунед, мефаҳмед. Чунки ба саволҳои такрорӣ вақт нест, имконият нест ҷавоб диҳам. ҳаминро гуфтаниям ки нафарони зиёд саволҳо мешавад ки рӯзҳои охир моро аз кор пеш карда истоданд. Мо ҳуҷҷат дорем, мо патент дорем. баъзеаш мегӯяд ки моҳлати регистратсия масалан тамом нашуда соҳибони хона аллакай моро мехоҳанд аз қайд буроранд. баъзеаш мегӯяд ки мо иҷора квартира шиштагием, ҳоли моҳлат 6 моҳ 1 сол мондагием, мо мехоҳанд ки аз хона буроранд. моро мегӯянд шумо тоҷик ҳастед, аз хона буроед, наистед, дигар мо шуморо намемонем. бинед ки воқеае ки рӯзи 22 март сар зад, ҳамагон медонед, тамоми қаламрави дунё медонад, дар интернет шабу рӯз тамошо доред. шарт нест ман он воқеаро такрор кунам. дар ҳамон бинои консертӣ чӣ воқеа рӯй дод? тирпаронӣ шуд, сӯхтор шуд, зиёда аз 100 нафар яъне ки ба ҳалокат расид, маҷрӯҳ шуд. ҳамагон медонед. шарт нест ман такрор кунам. фақат баъди ҳамин воқеа баъдан нисбати ҳамватанони мо чунин рафторҳо, гуфторҳо шуда истодааст. аммо мутаассифона инро бояд қайд кунем ки аксарият инсонҳое ки дар Федератсияи Русия, шаҳрвандони Русия, худи русҳо сатҳи маънавиёти баланд доранд. аллакай онҳо дарк карданд ки яъне миллати мо айб надорад. ҳамаи миллат бояд бадном набошад. миллат дигар асту шахсият дигар аст. Яъне мегӯянд нет плохой нации, есть плохой человек. яъне ки ба русӣ гуфтан ба тоҷикӣ яъне ки миллат ганда намешавад. инсоне ки ҳамун масалан ганда ҳаст, ҷинояткор аст, ҳамуна гуфтан дар кор. дар умум миллата гуфтан дар кор нест. аммо баъзе бесавод сатҳи маънавиёти паст дорад. баъдан чизе ки айдаҳаншон буромад гуфтан мегирам, мебинам дар кӯчаҳо, дар мағозаҳо, дар бозорҳо ва мебинам ки аксарият инсонҳо ҳатто дар ютуб мондаанд ки мана моро аз кор пеш карданд, масалан моро аз квартираҳо пеш доранд, ҳоли мо пул додаем, муҳлат дорем, истем, аммо намемонанд. дар интернет дида истодем ва фаҳмида истодем. ҳатто ба воситаи телефонҳо ҳам ба мо занг мезананд, мегӯянд, савол метиҳанд. ман фақат як чизро ба шумо гуфтаниям. ҳамаи ин рӯзҳо мегузарад. фақат ҳаминро бояд мо бидонем ки пеш аз ҳама мо миллати тоҷик миллати бузург ҳастем. гузаштаҳои мо ниҳоят бузург ҳастанд. аз таърихи тоҷик агар бохабар бошед, хонед чӣ қадар мо шахсиятҳои бузург доштем ки тамоми дунё онҳоро мешиносад ва китобҳои онҳоро, асарҳои онҳоро, илмҳои онҳоро яъне ки истифода бурда истоданд дигар давлатҳо, аз ҷумла Абу Али ибни Сино, Абу Абдуллоҳи Рӯдаки, Умари Хайём, ғайра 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 зиёд ҳастанд. фақат дар ин рӯзҳо камтар эҳтиёт бояд шуд. як. дуюм, дар ҷойҳои серодам нагардед. дуюм. сеюм ин ки вақте ки шумо регистратсия доред, ҳамун инсон ба шумо масалан регистратсия кард, муҳлат қатъӣ аз шумо ягон маблағ гирифт ё нагирифт, бояд то ҳамун охири муҳлати регистратсия шумо он ҷо монед. фақат
шумо шартнома дошта бошед. Агар шумо шартнома надошта бошед, договор надошта бошед, вай метавонад шуморо масалан гӯяд ки ман намешиносам. договор яъне шартнома дар ҳамаи ҷо бастан дар кор. Вақте кор меравед, ҳатман договор кунед. дар договор дутарафа имзо бошад, ҳам корфармо, ҳам коргар, ҳам печати кабуд дошта бошад. вақте ки шумо регистратсия мекунед дар хона, ягон шахсият договор бошад. бисёриҳо договор намекунанд ба хотире ки налог наспоранд. шумо ба соҳиби хона маслиҳат кунед. гӯё ки шумо мисол дар ҳасос ҳастед, метарсед ки ман тоҷик ҳастам, мана регистратсия намекунед. дар асоси договор биё регистратсия кунед. ману договор мекунем ки масалан ман оянда ба шумо ягон халал намерасонам, ягон ҷинояткор нестам, ягон ҷиноят содир намекунам, ё хонаи шуморо чӣ хел қабул кардам, ҳамон хел месупорам. ана мехоҳед договор кунед, мумкин онҳо ба гардан гиранд ва гӯед ки пули налогам месупоред. вақте вай налога худаш супорад, квитансия шумо датӣ аст, шумо ҳамон пула пардохт кунед, мумкин розӣ шаванд. вақте ки дар хона иҷора метиҳанд. ғайри ин барои регистратсия ҳам договор кунед. ҳатман договор кунед. договор кунед, муҳлат дошта бошад. вай вақте ки договор аст, печати кабут аст, наметавонад ки отказ кунад, рад карда наметавонад. шартнома, договор дар куҷо бастан дар кор? юристҳо, адвокатҳо шартномаи шуморо метавонанд ки тартиб диҳанд. нотариус метавонад тартиб диҳад. дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо нотариус ҳаст. баъд агентства недвижимост ҳаст дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои Русия. шумо ба воситаи ҳамон кормандони агентства ҳам метавонед ки договор шартнома кунед. қатъи ҳамон соҳиби хона, соҳиби хонае ки шуморо регистратсия кардани аст ё ки хонаро иҷора, квартира ба шумо метиҳад. анами вақте договор бошад, печати кабуд бошад, имзо бошад, масалан шумо чӣ ӯҳдадорӣ доред, вай чӣ ӯҳдадорӣ, шумо якдигарро наметавонед фиреб карда. барои ҳамин ҳатман договор тартиб додан дар кор. ғайри ин гуфтаниам ки зиёд инсонҳо мегӯянд ки мо ҷои кор доштем, аммо моро аз ҷои кор пеш карда истоданд. ҳамонам агар трудовой договор надошта бошед, ҷои шикоят карда наметавонед. шумо ғайриқонунӣ он ҷо кор даромадед. трудовой договор яъне ки шартномаи меҳнатӣ ки бошад, ҳатман шумо имконияти шикоят кардан доред, чунки шумо шартнома договорро вайрон накардед. худи ҳамон корфармо вайрон кард. бо як овозаи масалан ҷинояти дигар кас содир шудагӣ, шуморо масалан таҳқир карда аз кор пеш кард. баръакс вай мухолифи қонун рафта истодааст. мухолифи ҳамон договоре агар бо шумо карда бошад, мухолифи ҳамон договор рафта истодааст. шумо метавонед аз бораи вай шикоят ба суд баред, барқарор кунед худи шуморо ба ҳамон ҷои кортон. агар ки договор набошад, вай 100% шуморо метавонад ки аз кор пеш кунад ва ҳатто гӯяд ки ман инро намешиносам. чунин шаҳрвандо зиёд буданд. мегӯянд мо 6 моҳ 5 моҳ кор кардем, аммо договор набуд, маблағи моро надоданд ва мо исбот карда натавонистем. барои ҳамин кор рафтед, ҳатман шартнома бандед. регистратсия ҳам кардед, шартнома бандед. иҷора ҳам гирифтед, шартнома бандед. фақат дар ин ҳолат онҳо ҳозир метарзанд соҳибои хона. шумо ба онҳо гӯед ки дар договор ҳама ӯҳдадориҳоро ман ваъда медиҳам, нависед. вақте ки договор бошад, ҳатман печати кабуд бошад, имзо бошад. бисёр риэлторо, коргарои агентства недвижимост, вақте шумо квартира снимат мекунед, гуфти русо, дар ҳамон ҷа печати кабуд нест дар ҳамон договор. ман бисёр инсонҳоро дидам ки шартномаҳошон равон мекунанд, мебинем печати кабуд нест, имзо нест. ҳамин хел риэлтор гирифтаам хонаро масалан иҷора метиҳад, баъди як моҳ соҳиби хона меяд, аз хона пеш мекунад. ин хеле нашавад. фақат договор дар ҳузури соҳиби хона, паспорти соҳиби хонаро мебинед, ҳуҷҷаттоша мебинед, договор мекунед, иҷора мешинед, чанд вақта, 1 сола, 6 моҳа, печати кабуд, имзо қатъӣ бошад. ҳамон риэлтор печат дорад, аммо бинад ки баъзеҳо ҳуқуқи худшон намедонанд, ба печат намемонанд. печат ки намон, имзо набоша, вай яъне ғайриқонунӣ аст. вай договор недействительно ҳисоб мехӯрад. барои ҳамин инро низ бояд донед. ғайр ин зиёд инсонҳо савол медиҳед дар борае ки дар ҳолатҳои вазнин бо проблемаҳо дучор шудан ба сафорати масалан тоҷикистон мехоҳед муроҷиат кардан, ба вазорати корҳои масалан хориҷаи Тоҷикистон. вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аст. шумо дар Яндекс дароед контакти Министерства иностранных дел нависед ба русӣ ё ба тоҷикӣ нависед ки вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон. суроғаш мебарад. ана ин масалан суроғаи ҳамон вазорати корҳои хориҷаи ҷумҳурии Тоҷикистон, МИД, яъне МИД мегӯем, дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст.
агар нафари дар дигар давлатҳо бо проблемае ки дучор шудед ва наздикони шумо дар тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ба ҳамин вазорат рафта муроҷиат кунанд, саволҳои худро диҳанд ва ҷавоб гиранд, маслиҳат гиранд, совет гиранд аз ин кормандон. шумо инро метавонед ки масалан ба воситаи хешу табор фаҳмед. ғайри ин гуфтаниам ки агар нафароне ки ба сафорати тоҷикистон савол доданиед, масалан дар чӣ ҳолатед, ҳамин ҳолатам шумо дар контакти Яндекс медаред, менависед ки контакти посолства Республика Таҷикистон ё ба тоҷикӣ менависед, худаш мебарояд. ана ин яъне саҳифаи сафорати тоҷикистон дар шаҳри Москав дар Федератсияи Русия аст. ана ин саҳифаи асосӣ аст. ман дар як видеои пештара ман ҳамихе пешниҳод кардам, аммо намедонам подписчикон нав да канал дар омадан сарфам намеран. зиёд инсонҳо мепурсанд, баъзеаш мегӯяд ки ин рақамҳои телефона мо занг задем нагирифт. Не, ман ба хотири ҳамин сухани шумо, ман шахсан вақте ҳамон инсонҳо мегӯянд ки рақами телефон нагирифт, баъдан ман худам занг задам ба ҳамин рақами 8495 690 4186. ана ҳамин рақаме ки ҳозир дар ҳамин экран аст, ана ҳамин рақам қатъи занг задам бардоштанд кормандои сафорат. ман гуфтам кормандои сафорате ки баъзеҳо мегӯянд ки занг мезанем намебардоранд, бисёр зангҳои телефонӣ аст, мегӯяд барои ҳаваи телефонҳо банд мешавад, барои ҳамон сабаб мисол мумкин ки сари вақт бардошта намешавад рақамҳои телефон. аммо ана ҳамин рақаме ки ҳозир нишон дода истодаам, ман шахсан ба ҳамин рақам занг задам, пурсидам ки инсонҳо зиёд шуморо мепурсанд. гуфт ина шумо занг задед гирифт ку. барои ҳамин ана ҳамин рақам қатъӣ метавонед занг зада саволи худро дода. ғайри ин мана поштаҳо доранд, электрони поштаҳошон да нависед бемалол. баъд консулства масалан мана адресаш ва рақами телефонаш. ана бинед дар Русия бошед 8 қатъӣ мегиред, дар дигар ҷо бошед плюс 7 қатъӣ мегиред. 985 740 0212. ана ин консулства, яъне оиди ҳуҷҷатгузорӣ бошад, оиди виза бошад, оиди ягон саволи дигар бошад, агар ба ҳамон консулства дахл дошта бошад, шумо метавонед бемалол ба ҳамин рақами телефон ба консулства яъне муроҷиат кунед. Ба ҳамин рақами телефон муроҷиат кунед, саволи худро тиҳед, ҷавоб мегиред. ғайри ин гуфтаниам дар ин ҳолатҳои вазнин, дар ин ҳолатҳое ки ҳамагон мебинед, шинос ҳастед, дар Федератсияи Русия зиёд шаҳрвандони мо масалан зиндагонӣ мекунанд, оилавӣ зиндагонӣ мекунанд. якдигарро дастгирӣ кунед, дар ҳама ҳолат якдигарро дастгирӣ кунед. нафароне ки ҳуҷҷат надоред, эҳтиёт бошед. ғайри ин нафароне ки умуман дигар имконияти дар Федератсияи Русия истодан надоред, шуморо депортатсия 10 сола 40 сола кардан, аммо зиндагонӣ доред, айни ҳол саволҳо мешавад, зиндагонӣ доред, депортатсия кардагӣ ҳастед, аммо зиндагонӣ доред, шуморо дастгир кунанд, бо проблемаи шумо вазнинтар мешавад. шумо кӯшиш кунед ё ба ватан равед, агар ки гӯед ки дар ватан ҷои кор ёфт карда наметавонам, ба дигар давлатҳо меравам, марҳамат бо ҳамон посолстваи сафорати ҳамон давлатҳо шумо бемалол аз тарафи интернет медароед, мебинед, дар Яндекс даромада менависед контакти посолства ҳамон давлата, Южни Корея, мисол Германия ё дигар ҷо бошад, ҳамона ки навистед мебарояд, рақами телефоношон мебарояд, официални сайтҳои электрони поштаошон ҳаст. шумо бемалол метавонед ки барои виза муроҷиат кунед. визаи корӣ аст, визаи студентӣ аст. агар визаи корӣ муроҷиат кардед, ба шумо виза доданд, шумо бемалол визаро гирифта, билет гирифта меравед ба ҳамон давлате ки визаш ба шумо доданд. барои ҳамон инро бояд бидонед. вақте ки имконият нест дар ин ҷо зиндагонӣ кардан, шумо депортатсия шудагид, ҳатман баромадан дар кор. вақте шумо дастгир мешавед, бо мумкин вазнинтар шавад. ё ки ба Тоҷикистон равед, баъд аз Тоҷикистон метавонед ки сафар ба ҳамон давлатҳо кунед. ба Тоҷикистон равед, метавонед ки дар Тоҷикистони мо тамоми сафоратҳо, консулгарӣ дигар давлатҳо ҳаст. ҳамон давлатҳои мисол ҳозир мегӯям Южни Корея, Германия, Туркия, Амрико ва ғайра ғайра. ҳамаи анамино посолства доранд, консулства доранд дар шаҳри Душанбе. Тоҷикистон меред, ҳамонҷа рафта муроҷиат мекунед, онҳо переводчик доранд, тарҷумон доранд, юрист доранд. барои визаи корӣ лозим бошад, муроҷиат мекунед,
визаи корӣ мегиред. Агар хондан лозим бошад, визаи студентӣ мегиред. Виза ки гирифтед, бемалол рафта унҷо дигар то рафтанатона кӯшиш кунед забони он давлатро ёд гиред. Вақте забон надонед, барои шумо осонтар мешавад. шумо бисёр чизам мепурсед, масалан ба забони онҳо мепурсед, барои шумо осон мешавад. Вақте забонам надонед, барои шумо бениҳоят мушкил мешавад. Чӣ дар ҷойи кор, чӣ дар ҷойи зиндагӣ, чӣ мисол як чиза пурсидан, як масалан гостиница ё остановка ё ки вокзал, аэропорт ё ягон чиза пурсидан барои шумо беҳад мушкил мешавад. Барои ҳамин ба кадом давлате меравед, ҳатман забон ёд гиред. ҳамватанони азиз, дар ин ҳолатҳо дастгири якдигар бошед. Якдигарро дастгирӣ кунед. ҳама рӯзи баду нек мегузарад, аммо дастгири якдигар бошед. худоҳофиз.